ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстон аз дар имза навор чӣ хона, чӣ хел квартира қабул кардем, рӯй кардан ба шумо номар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бохтар, Рудакӣ, Турсунзода, Фархор, Ёвон, Кӯлоб, Вусем ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ бо нархи дастрас аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо ҳастанд. Нархҳо дӯстони азиз ҳар гуна бори мақсад нархҳои 60-65 ҳазор сомон то мақсад ки 950 ҳазор сомона хона ҳастанд. Айҳар шаҳри ноҳияи Тоҷикистон, яъне хона рӯй кардаги ҳаст, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси умза бошад 114 сомону 10 дирам. Кадоме ки дар навори мо хонаи маъқуле ки наёфт, квартираи маъқуле ки наёфта бошад, дар комментари нависед, мо дар видеои оянда гуфтагиша пешкаш мекунем. Ва мегзарем ба навори умза марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка якаи Нозима. Яка уже таҷрибаи чандсолаи кори доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. Агар борои шумо 800 кило боло бошад, худашон омада бортона аз ҷои зистон қабул мекунанд. дӯстон аз боро ба шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Рудакӣ, шаҳри Бухтар, дӯстон аз Калхозоботи мисол тарафҳои ҳамин чиз оварда мерасонанд. бо кадом ноҳияҳоро ки мо номша гирифтагӣ нестем, шумо дар рақамошон нависед, дар рақамошон занг занед, ҳамаша ба шумо фаъмода ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон дӯстони азиз оварда бортона мерасонанд. ҳарчори рақамошон кор мекунад, ҳарчориш дар ватсап рақамҳои охиронгиш 05 рақамҳои Тоҷикистон шунаем. исетагаш рақамҳои Россия. ҳарчориш кор мекунад, ҳарчориш дар ватсап рақамҳои 4191 ватсап ва номерои дастишон. марҳамат шахсоне ки бо равон карда мехоҳем, метавонем ки аввал пешакӣ маълумотои пурра ва аниша аз соҳибшон гирем, баъд бора рӯйшон кунем. марҳамат ба шумо тавсия мекунем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пости Чимтепа, дӯстон азиз, поёни бозори Корвон. ҷои беҳтарин шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дӯстони азиз, пости Чимтепа, поёни бозори Корвон. дӯстони азиз, сехонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад. доми се ошона ҳастае ки 70 квадрати метра. Сехонага квартира дар сеюм ошона 70 квадрат, доми се ошона, дӯстони азиз. ҳуҷҷатош мега шартнома. ремонт, дӯстони азиз, дорад пад абой, хайбо ба дили хитон бумондагиша мекунед. кухни, ҳаммом, санузел, дӯстони азиз, тайёрай. фақат дурунои хонааш мақсад ки пад абой тайёрай. ай мақсад шахсоне ки мехоҳанд зиндагӣ нахоҳанд, далши бо барои худшон замонавӣ карда ба дили худшон абой пабой мезананд, мегиранд. дӯстони наздикишда ҳама чи ҳастае, мактаб, мағоза, ҳама чи лозим ҳастае, бо ҳамаша хитон аниқ карда мегиред. ҷош ҷои нағза мега срочна фурӯшӣ ва квартираи сехонага кушоди барои семиёи калон бениҳоят муносиб ҳастае. дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 450 ҳазор сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. 450 ҳазор сомон муомилаи хуб дорад, не ки илтимос фақат конкретно мегад харидоро занг занам. барои харидори аниқ муомилаи хуб дорад. ин ҳами рақамҳои дастишон, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. рақамҳошон промой кор мекунад, ватсапшон 24 соат кор мекунад. ягон савол дошта бошед, ягон маълумотои иловагӣ, на марҳамат квартира ҷои зур ва мақсад тайёра метавонед рафта нарх карда гиред. дӯстони азиз, срочна марҳамат бештар маълумотои пурра аз рақамҳои поён буда. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. дар деҳаи Ҳасанобод гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. мақсад ленинский район, ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Ҳасанобод. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳои ремонт кардагӣ дорад. хона ремонт дорад, дӯстони азиз, дуруна ва берунаш надидесем, берунаш хай рангу буру мекунем. 6 сотиқ замина, 4 дар хона, қатъи ошхона, баня ва обсед. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 500 ҳазор сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. нархаша мегӯяд 500 ҳам мекунем, боз савдо муомила мекунем. дар кадоме ки маъқул аст, рақамҳош муондаги аст, рақамҳои ватсапшона марҳамат канен, занг занем, маълумоти пурраша аз соҳибшон гирем. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад, шахсоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартираи фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техника компания, мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook дар ҳама ҷода реклама мекунем. марҳамат сурат ва маълумотро дар рақамҳои болобудаи 25 рӯй кунед. хоҳиш ки
лайкор аз навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода Регар дар деҳаи Истиқлол се гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. дӯстон азиз, се сотиқ замин маслиҳат дорад ки се хона кардагӣ ҳастад ки об сфед дорад. дӯстон азиз, ҳуҷратхона, ошхона, баня, кухни, гирди хона маҳкам. об мега ҳастад, свет мега ҳастад, наздикии мактаб, балинса, магазин, дӯстони азиз, ҳама чӣ ҳаст. хона хай барак барои зиндагӣ мешавад. дастрош намагад фурӯхта мешавад бо нархи 135,000 сомонӣ ҳастад ки боз муомила доштаем. оиди хона дӯстон шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ агар хоҳед фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда ҳастад, мегафон занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. тоқа суми хӯла мега вариантҳои алиши дӯстони азиз надорад. одамое ки дар навори мо хонаи махбулӣ ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастем, мо дар видеои оянда гуфтагӯтарам пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар тарафҳои уртабуз. бо хаямаша хутон аниқ карда мегирем. дӯстони азиз, 3,15 сотиқ мегад замин ҳастад, яъне ки 3,5 сотиқ замин ҳастад. ду хона кардагӣ ҳастад ки бо гӯшти мухталиф дар тирезаҳошам часпондагӣ ҳастад. дӯстони азиз, дурнаш мега 4/5, 4/360 амихел ва яктага ҳамомам дорад. дӯстони азиз, бо яктага такхонаам дорад. дӯстони азиз, такхонашам 4/5 бу мақсад ки обшум ду хонаи мақсад калон ҳастад, такхона ва калидорча дорад. хоб ва 3,5 сотиқи дига замин ҳуҷҷатҳош мега ҳастад. дӯстони азиз, нархи хонаро мега 295 та гуфтаесиям, боз муомила савдо доштаи ва рақамҳошон мондагӣ ҳастад. мабодо кадоми шумо дар мақсад маҳқул ҳастад, ягон мақсад хоҳед маълумоту иловагиша, дар рақамҳои поёмдашон занг занед. дигар маълумоту аз рақамҳои дастишон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фарҳор на тарафҳои уртабуз гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки се хона кардага дӯстони азиз ки бо ошхонаву баняву аловхона дӯстони азиз доштаем. се дар хона, якта коридор, якта баня, якта кухня, якта навес, яктага барои ҳезумхона навес кардагӣ, барои ҷои мошинмонӣ ва аловхонаи дига калон ва ремонт ҳам дӯстони азиз мега дорад. документошам мегад ҳастад. гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 168,000 сомон ҳастад, боз муомила ва савдо доштаем. оиди хона дӯстон азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраша гирем. алиш намешавад, тоқа суми хӯла ҳастад, яъне ки муомила дорад, маромад срочна. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Куловод. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки проекти 7 хона дӯстони азиз кашидагӣ ҳастад, қатъи мақсад ки сохтмони нопурраш қатъи. хоб дӯстони азиз, мақсад ки ду хонаш анҷомхонаву дегдонхонаву ҳамхечо обшим ҳамхали қатъи ҳам фундаментоша чанд 7 тана истага ҳастам. нархаш мега 250,000 сомон ҳастад, муомила савдо дорад, ё ки алишам ба квартира мешавад. дӯстони азиз, алиш мешавад мега ба квартира. сумаки нархи хона 250,000 сомон ҳастад, муомила дошта дар ноҳияи Ёвон деҳаи Куловод. дӯстони азиз, агар ягон ҷоша нафаҳмида бошед, шумо дар рақамҳошон занг занед, аниқ карда гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор назди пеши таксиёи Балинса мега соҳибшон. дӯстони азиз, ай маркази шаҳр будай, шаҳри Ҳисор мега назди пеши таксиёи Балинса. дӯстони азиз, ҳама чӣ дар пешаш мега ҳастад, бозор, мактаб, ҳама чӣ. ду хонага квартира ҳастад, дар 9 шоина қарор дорад, 60 квадрати метра. хоб дӯстони азиз, об свет мега дорад, пешта мегад Балинса, наздик мактаб, садик, бозор, ҳамаш мега наздик аст. дӯстони азиз, таи дом мегад магазини мақсад ки ҳастад ва нархи квартира 480,000 сомонӣ ҳастад, 480,000 сомонӣ ҳастад, бо мақсад ки муомила мешавад. срочна мегад, сум даркора мегад, мақсад ки мефурӯшем. хоб, агар оиди ин квартира бо шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, дар рақамҳои поёмдашон занг занед, маълумотҳои пурраша гирем. ва касоне ки квартираҳо фурӯш дорен, хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, дар рақамҳои болода роя кунед, мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Дӯстии Халқҳо, лаби роҳ, наздикии хонада. хоб, пеши мактаби Аминҷон ва дигар чо наздик. дӯстон аз ду хонага квартира ҳастад ки дар шашум ошона қарор дорад, 51 квадрати метра.
боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. Наздики квартиратон донишгоҳ ҳастае. хоб мактаб ҳастае дӯстони азиз, бозорам дури бад нест. хоб 51 квадрати метр дӯстони азиз. хоб дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 395,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. якта рақамҳои дастӣ соҳибшон мондагаст, рақамҳои мегафонии соҳибшона. Ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ, ина марамат занг занед. хоҳиш ки дастгирӣ кунед, лайкото назанед. Чӣ хонае ки чӣ ҳаволе ки дар кор боша, аз куҷои нависед, мо дар видеои оянда гуфтагиҳои шуморо пешкаш карда ба шумо видео мекунем. Фақат я лайк дӯстона бепул ҳастае, барои мо муҳим ҳастае. Албатта ки лайкто назанед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Карасинка. духонага квартира ҳастае ки дар ҳафтум ошона қарор дорад, 55 квадрати метре. дом дӯстон аз худаш 12 ошона ҳастае, дар ҳафтумаш қарор дорад. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, тёпли пол дӯстони азиз. обу барқаш мегӯяд доимӣ, дута лифти калон дорад мега соҳибшон. ремонташ ремонти замонавӣ, дута лифтам доштае. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 485,000 сомонӣ, боз муомила дорад. оиди квартира дӯстон азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои телефони поёмда занг занед, маълумоти пурра ва ғаниша аз худашон гиред. ҳай дӯстон аз дигар мисол маълумот дорад, дигар шахтон занг зада аз соҳибашон пурсед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавси, тарафи ҷалҷами кӯҳна, Якачинор. дӯстон азиз, духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад, 47 квадрати метре. доми дуэтажа мега соҳибшон, дар дуюмаш қарор дорад, новостройка дӯстона, техпаспорт мега дорад, об ва канализатсия мегад мушкилӣ нестае. ремонтам хай десем. нархи квартира 440,000 сомонӣ ҳастае, бо муомила доштае. агар ки маҳбубтон бошае ки мақсад ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди квартира фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг занед. то қад суми холӣ ҳастае, варианти алишира дорад, марамат ё маълумота занг зада пурсед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, бояд тайга ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразен, пеши мактаби 91. духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад, 45 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира 490,000 сомонӣ ҳастае, 90,000 сомонӣ боз муомила дорад. нархи ин квартира 490,000 сомон, савдо муомила дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, дар рақамҳои поёмдашон дӯстони азиз занг занем. хоҳиш ки лайкото назанед ва касоне ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан доранд, хоҳанд реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 соат маълумот ҷоре кунем, мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи ҷамоати Зарин кӯҳ дӯстони, яъне ки Зарин кӯҳӣ. хоб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, ки фундаментош рехтагӣ ҳастае ва алишам мешав мегӯяд, ба мошин метавонед вариантҳоро пешкаш кунед. дӯстони азиз, хай участкаи фурӯшӣ гӯем дар шаҳри Кӯлоб, мақсад ки дар деҳаи Зарин кӯҳӣ ҳам хеле маълумот, нархаш 45,000 сомонӣ ҳастае, сума ки бо хақиқатиҷон муомила мегӯяд. алиши ба моширкати маҳрамат, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз, дар деҳаи Ҳасанобод. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду хона кардагия дӯстони азиз, ки нархаш 110,000 сомон ҳастае, боз камтар рангу бо корош мондагия дӯстони азиз. хоб деҳаи Ҳасанобод дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдаки, нархш 110,000 сомон муомила доштае, хай маълумотош хела кам ҳастае. кадоми шумо ки маъқул ҳастае, на маърамат занг занед, маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восед, дар деҳаи Ибрат. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 хона кардагӣ ҳастае, ки обсвет ҳастае, калидор, ошхона, баня, кухни, веран ва гидаш маҳкам. нархаш ҳамагӣ 230,000 сомон ҳастае, боз муомила доштае. оиди хона то шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гиред, лайкора занед. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо дӯстони азиз.